муҳоҷират. ҳатто мардуми давлатҳои тараққикардаи дунё аз кишварҳои худ ба дигар кишварҳо ҳиҷрат мекунанд. ин тақозои давр аст. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати мустақил дар Осиёи марказӣ. ин давлат 7 миллион аҳолӣ дорад. зиёда аз 400 то 1 миллион мардуми ин кишвар муҳоҷири меҳнатӣ дар дигар кишварҳоянд, аз ҷумла дар Федератсияи Русия. замони шӯравиҳо мардуми Русия ба Тоҷикистон муҳоҷир мешуданд. ҳоло баръакс сатҳи пасти зиндагонӣ мардуми тоҷикро маҷбур месозад ки аз хоки ватанашон берун раванд. аммо куҷо, пеши кӣ, бо кадом роҳ ва чӣ гуна? ин саволҳо ва боз ҳазор саволи дигар дар гулӯи муҳоҷир беҷавоб ҳабс мемонад. дар Федератсияи Русия аз рӯи нишондодҳои расмӣ 412,123 нафар, аз рӯи тадқиқоти созмони байналмилалии муҳоҷират 632,000 нафар муҳоҷирони меҳнатианд. муҳоҷирони тоҷикистонӣ дар пойтахти Федератсияи Русия шаҳри Москав, дар минтақаи Урал, аниқтараш маркази он шаҳри Екатеринбург ва дар Сибири марказӣ фаъолият мекунанд. муҳоҷирони мо дар хориҷ аз кишвар бо сабабҳои вижа ба азобҳо гирифтор мешаванд. надоштани ҳуҷҷатҳои лозимӣ, надонистани забон ва ҳуқуқҳои шаҳрвандии худ, шинос набудан бо урфу одатҳои мардуми бегона, бесаводӣ ва сатҳи пасти маърифатнокӣ муҳоҷирони моро ба вартаи ҳар гуна мушкилиҳо мекашонад. қабл аз сафар ба Федератсияи Русия муҳоҷир лоақал бояд курсҳои кӯтоҳмуддатро аз ягон соҳа, омӯзишгоҳи касбҳои техникӣ ё ягон муассисаи таълимиро хатм карда бошад. муҳоҷир бояд ҳуҷҷатеро ки касбияташро нишон медиҳад, ин диплом ё сертификат аст, бояд бо худ бигирад. муҳоҷире аз Тоҷикистон бар ивази $300 амрикоӣ чипта харид. қоидаи воридшавиро вайрон кард ва ӯро аз фурудгоҳи Домодедово пас гардондад ба Тоҷикистон. ба ҷои фоида зарар дид, зеро қоидаи воридшавиро хуб намедонист. чунин ҳодисаҳо кам нестанд. муҳоҷир пеш аз сафар чунин ҳуҷҷатҳоро бояд бо худ дошта бошад. шиносномаи хориҷӣ. агар кӯдакон низ раҳсипор бошанд, шаҳодатномаи таваллуди кӯдакони то синни 16 сола бо сурати часпонда шуда дар шиносномаи яке аз волидайни кӯдак. гирифтани гувоҳномаи тиббӣ барои муҳоҷир зарур аст. сертификат дар бораи надоштани бемории ВИЧ/СПИД низ муҳим аст. диққат! шиносномаи даврони шӯравӣ аз 31 декабри соли 2003 беэътибор дониста шудааст. аз 1 феврали соли 2008 зимни мувофиқаи дуҷонибаи Тоҷикистону Русия дар самти ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон ҳар як муҳоҷир бояд аз санҷиши духтур гузарад. гуvoҳномаро оиди ҳолати саломатӣ аз муассисаҳои тиббии Тоҷикистон метавон гирифт. дар Тоҷикистон чунин марказҳо аллакай фаъолият мекунанд. барои шаҳрвандони пойтахт ва ноҳияҳои тобеи марказ дар беморхонаи Қараболо дар шаҳри Душанбе ва барои сокинони дигар шаҳру ноҳияҳо дар беморхонаҳои вилоятӣ чунин марказҳо кушода шудаанд. ғайри гуvoҳномаи тиббӣ ҷиҳати вазъи саломатӣ бо сертификат дар бораи надоштани бемории ВИЧ/СПИД низ муҳим аст. ин сертификатро аз шаҳри Душанбе баъди муоинаи дақиқ аз маркази мубориза бар зидди СПИД ба даст метавон овард. аз марказҳои вилоятӣ низ ҳамчунин. айнан дар ҳамин бино хадамоти муҳоҷират мавқеъ дорад. шаҳри Душанбе, кӯчаи Турсунзода. зершӯъбаҳои ин хадамот дар раёсатҳои вилоятиву мизҳои шиносномадиҳии ноҳияҳо фаъолият мебаранд. дар назди шӯъбаи раводид ва ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷӣ соли 2008 як сектори дигаре ба фаъолият шурӯъ намуд. аз ин сектор ҳамагон метавонанд дар бораи одамони депортатсияшуда аз Русия ва давлатҳои муштаракулманофеъ маълумот бигиранд. дар Тоҷикистон ҳастанд корхонаҳое ки муҳоҷир метавонад бо кӯмаки онҳо расман ба хориҷа барояд. дар ҳамин қабил корхонаҳо дар лаҳзаҳои аввал ҳама кор ҷо ба ҷо менамояд. имконият ҳаст, робита низ, ҳатто маслиҳат ҳам гирифтан мумкин аст. корхонаи воҳиди давлатии тоҷик хориҷакор дар шаҳри Душанбе.
اینجا یگان مشکلی نیست، تنها سراغ این کارخانه رو یافتن در کار و همین خیلی آمدن در کار. این کارخانه با یکچند منطقه های فدراسیای روسیه مهاجران رو برای کار کردن میفرستند. از جمله با ولایت ولوگدا با شهر براتسک، با جمهوری تاتاریستان فدراسیای روسیه با شهر رستوف نادانو و غیره. ولی ҳодисаҳое низ ҳастанд ки эҳтиёткориро талаб мекунанд. Масалан, якчанд тоҷик бо кӯмаки ҳамин хел корхонаҳо ба Русия рафта ба як ширкат ба кор даромаданд. ҳуқуқи онҳо дар Русия аз ҷониби корфармоёни ширкат дағалона вайрон карда шуд. Онҳоро ба қайд нагирифтанд, маошашонро надоданд, хуллас фиреб хӯрданд. хароҷот ва азобҳои дар ғарибӣ кашидаашон беҷуброн монд. ин фақат як ҳодиса аст ки бо ҷурми корфармоёни хориҷӣ рух додааст. дар маҷмӯъ садҳо нафар таърихи ин ширкат дар хориҷа кор ёфтаанд. аслан қабл аз муроҷиат кардан ба чунин ширкатҳо шаҳрванд дар навбати аввал бояд аз ширкатдорон литсензия бипурсад. ононе ки бе литсензия ширкат кушода бо тақдири инсонҳо бозӣ мекунанд, ҳадафашон як аст: фиреб. سازمان بین المللی مهاجرت در شهر دوشنبه. چنین سازمان ها در تمام دولت ها ارز هستی دارند و آنها از حقوق های مهاجران دفاع میکنند. برای گرفتن مصلحت های حقوقی و دانستن قاعده های مهاجرت هر یک مهاجر باید به چنین سازمان ها مراجعت نماید. قبل از سفر باید اولا مکانی معین برای رفتن معلوم باشد. ҳангоми истифодаи хизмати ширкати бокор таъминкунӣ муҳоҷир аз иҷозатнома ё худ литсензияи ширкат бояд бохабар шавад. шартномаи басташуда бо ширкат ва корфарморо дастрас намуда, муҳоҷир аз қонунӣ будани он бояд боварӣ ҳосил кунад. дар бораи ширкат ва корфармо ба хешу табор ё дӯстонаш муҳоҷир бояд маълумот диҳад. русия барои нафароне ки нарафтаанд ва ё аввалин бор мераванд афсонаеро мемонад, аммо воқеият тамоман дигар аст. солуни тайёраро мусофирон ишғол мекунанд. 4 соати парвоз онҳоро аз ватан ҷудо хоҳад кард. тайёраи Ту-154, ин тайёра 164 нафар мусофиронро аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Русия мебарад, аниқтараш ба шаҳри Москав. زیاده از 80% مسافران این تیاره مهاجران مهنتی اند. اکثریت مهاجران مهنتی با خود گواهنامه طبی و اجازتنامه برای کار ندارند. تا آنجایی که تحقیق ما نشان داد بسیاری ها مفهوم این ورقه را حتی نمیدونند و چی بودن این ورقه را صرف هم نمی روند. ورقه مهاجرتی عیناً همین طور پر کرده می شود. مثلا رجبوف میرزو کریموویچ، جنس سالی تولد، سریع پاسپورت و مکان شهروندی نیز باید نوشته شود و مقصد سفر نیز باید اشاره کرده شود و در آخر سنه وارد شوی و سنه تقریبی خارج شوی نیز باید اشاره کرده شود. بعداً امضا. Оставаться на своих местах до полной остановки самолета. یکون بار است که سفر میکنی؟ همراه کی اومدی؟ یکون که شما اینجا پیشواز میگیرد کی؟ این عموما میدونی که همین ورقه چی ورقه است؟ نمیدونی؟ کی پر کردین رو با جای شما؟ ورقه مهاجرتی میدونی که چیست؟ نه؟ бисёриҳо умедворанд ки касе аз шиносҳо ё хешу ақрабо дар фурудгоҳ ба пешвозашон омадааст, аммо метавонад чунин набошад. метавонад касе ба пешвозат наояд.
барои ҳамин дар ватанаш муҳоҷир бояд ин масъалаҳоро ҳал кунад ва дар лаҳзае ки касеро пайдо накард бояд аз ҳамсафари донояш ҳатман маслиҳат бипурсад. борхалтаҳои ифлос, сару либоси безеб ва чеҳраҳову нигоҳҳои изтиробомезу тарсзада ҳар хел гумонҳои бадро бедор мекунанд. чунин вазъиятро баъзе кормандони фурудгоҳ ба манфиати худ хеле моҳирона истифода мебаранд. ҳангоми сафар муҳоҷир бояд либоси тозаву зебанда бипӯшад. ҷомадонаш низ бояд ба қадри имкон хубу замонавӣ бошад. набояд ба ҳар тараф изтиробомез нигоҳ кунад. ба саволи нозирон оромона бояд ҷавоб диҳад. маълумоти даркориро бояд аз утоқи пурсишҳо яъне справочни бюро бигирад. шаҳри Москав, Москави азиму хеле бераҳм. мо иштибоҳ кардем, иқлими Москавро ба назар нагирифтем. вақте ки ба Москав сафар кардем, ҳарорати ҳаво то ба 40 дараҷа гармӣ мерасид дар Тоҷикистон. аммо Москав собит сохт ки инҷо тамоман иқлим дигар аст. мо аз Тоҷикистон бо либоси сабук омадем, зеро ҳаво хеле гарм буд. аммо моҳи август аст, вале дар Москав мо зери борон мондем. аз ҳамин лиҳоз тамоми муҳоҷирон метавонанд пеш аз сафар ба Москав хоҳ тобистон бошад, хоҳ зимистон либоси нарм бояд бо худ бигирад. айни замон моҳи август аст ва дар Тоҷикистон ҳарорати ҳаво хеле гарм аст. инҷо бошад шумо бибинед мо дар ҷой гирифтор шудем. Как они нас принимают, в течение 3 дней я вас должна зарегистрировать. Вчера вы мне принесли документы. Вчера выходной. Идите к начальнику, замдиректору, он вам еще объяснит. Я ничего не доношу. масъалаи ба қайдгирӣ дар Москав ниҳоят мураккаб аст. инҷо маъмурияти яке аз меҳмонсароҳост. кормандони ин меҳмонсаро аз қисмати беин ҳам нохубу носудаи муҳоҷирон истифода бурда онҳоро ғайриқонунӣ ба қайд мегиранд, яъне барои худ пул кор мекунанд. дар Москав ширкатҳои ғайриқонунӣ метавонанд дар зарфи 5 дақиқа муҳри умедбахшро ба муҳлати 3 моҳ ё аз ин зиёда дар варақаи муҳоҷиратӣ бизананд. аммо ин танҳо як худфиребист. шумо бояд ба чунин намуди хизматрасонӣ бовар накунед. ба муҳри қалбакӣ агар муҳоҷир ба даст афтад, ҳатман депортатсия мешавад. сабабҳои асосии депортатсия ё худ хориҷкунии маъмурӣ. вайрон намудани қоидаҳои воридшавӣ ба Русия ва хориҷшавӣ аз он. риоя накардани қоидаҳои